Салом алейкум барои бачакҳои совхози Файзалӣ деем, бародаро. Ина бародар гуфта буд, телефон камера ка, телефонро камера мекунем, бародаро. Бачакҳои совхоз лайкҳоро бизанед, телефонотон бишкана, телефон хари биен. Не, бародар iPhone 5s гуфта буд. Нархаш 320 сомон iPhone 5s. Ина дар компютера. Ҳа, бача, чӣ мефора дига, хеле агмон ҷуда неста ина. Неш Galaxy A3, нархаш 550 сомон. Не Galaxy J6, нархаш 700 сомон. Ина бародаро, шумо телефони сӯхтагӣ, шикастагӣ биёрем, любой модели телефона дорем. Шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳор, магазини Акаи Сабҳон, бозори Фаровонам, бародаро, точка дорем. Биёен, любой модели телефон ҳастай, бародарои ғариб. Агар шумо телефон дар кор боша, доставка, любой ҷо доставка мекунем, бародаро. Тамошо кунед, бачакҳои совхоз гуфтавод, та камера ки на iPhone 11, 12, 13, 14, любой модели айфонро дорем. Шумо телефони сӯхтагӣ, шикастагӣ биёрем, болои нав нав тон метем. На 20 дорем, бу 900 сум, А8 дорем, 1000 сум, Redmi Note 8 Pro дорем, 1500 сум, наиш G2 дорем, 500 сум, наиш G6 Plus дорем, 600 сум. Ина бародаро, любой модел телефоно ҳастай, шумо тамошо кунед фақат. A01 дорем, 550 сум. Любой модел телефон дорем, бародаро, доставка любой ҷои Тоҷикистон бе пул айшоти мо, бародаро. Тамошо кунед, лайкҳоро вечка бизанед, параки телефон тамошо кунед, телефон хари бина, бародаро. Бародаро, ай совхоз омагия, телефонро гирифта сай намераванд. Ина тамошо кунед, бародаро. Ютуб да Телефон ТЖ бизан, Ютуб дам, бародаро, канал дорум, Телефон ТЖ, Ютуб да канал дорум, бачаҳо, бидуред, тамошо кунед. Ина, бародаро.